бизнес мышление дорад, узкое мышление, ограниченное. Май даг мебинад. Мегӯяд ду фақир семечка оварда жарид карда фурӯшам, мисол ҳамин рӯз ба ман 50 сомонӣ кор мекунам. Вай фикронаш меқа. Неки баъзе одамое ки мебинад ки масштабне бизнес мышление дорад, вай медонад ки чӣ кор кунам ки миллиони одам ҳаёташ дига шавад. Чӣ қадар анами цепочка ценностей, которые бизнесмен создаёт, чем она длиннее, и чем она шире, и чем она глубже. Вертикальное и горизонтальное шире, вертикальное создание цепочка ценностей. Чем она шире, чем длиннее, тем больше у вас устойчивая капитализация. Чуба Amazon, компания по квартире дунья. Чуба очень масштабная цепочка ценностей. Як вақт не як вақт да бурай бизнес ки ман бисёр гардидам, ман ёд мегирам. Аста кам ҳамин гуфта гапо гуфтам мегирем. Майлаш, мумкин ки ҳозир баъзе гапом сразу нафаҳмед, ҳеҷ гап не. Просто китобҳои мана продолжат карда хундан мегиред, мана гӯш кардан мегиред, як рӯз мана мефаҳмед. Барам бизнес мышление, мана нигоҳ кунед. Ҳамин халқи мо, давлати мо ресурс ҳай? Ресурс ҳай ё не? Сирё ҳаст, ресурс ҳай? Ана кун. Анамун бизнес мышление на расиданай барои ҳавай пул кардан. Масштабно на расиданай. Уровни майдага ҳаст, а уровни масштабниба на расиданай. Чиба? Мумкин ки баъзе чизҳои препятствия, мумкин ки баъзе чизҳои нофаҳмиҳай. Но факт, что пока данный момент в реальности его нет. Ҳамун чи факт. Неки ҳамина аста оянда 5 сол, 10 сол ба ҳамин чи мешад бачаҳо. Даври бизнес кардан Тоҷикистон ба сар шуд. 2-3 сол пеш сар шуда буд. Неки нав уже ин ҷору шуда истода. Худатон ҳис карда истодед ки уже сал осонтар шуда. Анакун ҳукумата ба мо акун дастгириш беҳтар шуд. На нисбати 10 сол пеш. Ҳозир хеле дастгири ҳукумата мо беҳтар аст бачаҳо. Ман худам карда дида истодиам кун. Ман аз сарам худам гурзунда дида истодиам. Ҳукумати мо сахт дастгирӣ кардани бизнеса. Чубаки муҳит ҳамин ба овард. Так что натарсида кардан гирето. Ки мана фаҳмид? Натарсида кардан гирето. Касе ки мегӯяд ки евай налог намемонад так, биё маҳкам кун, ё ки налог қимат, ё чи ин гапа гӯш накун. Дарони ҳамон мардуми мисол ҳукумат ба кор мекардагам, якташ хуб аст, якташ нохуб аст, а 10таш якташ нохуб аст. Неки шумо барои хотири ваши бизнеса маҳкам мекунед. Вай мумкин 2 сол кор мекунад, ё 3 сол кор мекунад, мерад. Бизнес шумо ба мемонад. Ки мана фаҳмед? Бизнестон ягон вақт маҳкам накунед, фақат причина бошад ки шумо ягон қисмати гапатона дуруст кардан натонистед. Мисол хай мешад ки охир шумо ҳама ба маъқул намешед бачаҳо. Ман шумо тилло нем ки ҳама ба маъқул бошед. Дурустме? Неки ватан мемонад, бизнес мемонад, барои мо шумо ина карданатон дар кор. Одамое ки мишлени камбағалӣ дорад, бизнес мишлени надорад. ва ё шумоҳоя воҳима ба меандозад, ваҳмак ба касалитон мекунад. Ваҳмак мекунед тоҷикиба? Депрессия чӣ мешад кун? Ваҳмак касали ваҳмак мекун чӣ мекун? Воҳима карда шумо нервотона хароб мекунад. Мегӯди хе гуфта на самом деле ҳамон ки ин кора мекунад? Ҳамон одаме ки фикронаи камбағал дорад. Одаме ки фикрои сарватманд дорад, ин кора намекунад. Вай мебинад фикри шумо мегӯяд, кун, бародари азиз кун, ояндаш аст гуфта, дастгиритон мекунад. Бизнес мишление, $1 чихел $2 кунем. Анамон ресурсе ки мо ба ҳаст. Боду ҳавои Тоҷикистона пул кардан мешад ё не? Ман Балиба будам, остров Балиба будам, пеш аз ами 1 маҳ пеш инҷо омадам. Не сказать, что супер-пупер страна, но ҳамеқа турист бисёре айки. Не сказать, что кухня супер. Том-ям, ерунду-прунду всяких продает, что попало, а с туалет намебури. Но толпа народ ездит. Не сказать, что супер-пупер. Просто умеет показать мир. Не сказать, что они умнее нас или чистоплотнее, чем мы. Не сказать, что они гостоприемнее, чем мы. Но у них сервис лучше. Чувак, сервис, мы фама. Моам халкаму ёд додана модарко. Рави Турция кор кунед, як сол кор кунед, пансионатои Турция ба. Агар туристический бизнес мекардед боше, Турция рафта кор кунед. Як сол, 2 сол кор кунед. Як гала бизнесмон дига мешад бачо. Фаҳмишатон дига мешад. Анакун, ҳамин бизнес мишление фаҳмидед ё нафаҳмидед? Анакун, халқи мо ба проблемаҳош ҳай?
همون проблема آموزید و همون صاحب پروفسیونال شده بیزنس کنه. اما رسورسی که تاجیکستان با هست، رسورسی که تاجیک هوای آموزید و هوای پول کردنش یاد گیره. یک تا کتاب من این موی گینال ریبیونات با همون این کتاب با من نویسندگی هستم که هیچ کار کردن که نتونی همین جاهای بهترین وطن تا صورت گیرو اینترنت بپرتاب. کدامت خوندگی بیش همین چیزا. همین خیلی؟ همین خیلی نویسندگی من کتاب با. یک تا دختر گرفتن همین چیزهای بهتر همین خیلی کردن ژورنال واسه تاجیکستان گید. دیدگی همین ژورنال شما گرفته پیش من باورد که معلم نگاه کنم درونش با پلاستیک و اکنویو درونش با هر خیلی ریکلام‌ها و بیچاره بودجتش به پولش نمیرسد هر خیلی ریکلام‌ها جا داد است. من گفتم بچه‌م نه تو باید که توچ ندونی برای کی ژورنال کردن همه ریکلام‌ها من گرفته پرتافتم. من گفتم تو مصلحت من گوش کن این ژورنال فقط برای توریست به درکار نیست پلاستیک و اکنو. درست می؟ من گرفته همه‌ش پرتافتم. فقط ژورنال именно этнический, классический культура мардуми мо муаррифӣ кунад дунё ба. Ба ҳамин журнала қатъи ман гирифта ҳар куҷо мегирам. Ман худам пули худам хати 2-3 номераш печат кардам, Алматой роиш кардам. Ҳамун типография ба ки журнал Forbes печат мешавад. Качество мана нехел, сифат мана нехел. Англиси русе. Баъд 3-4 номераш худам печат карда роиш кардам. Баъд 2 сол пеш аз Америка ки рафтам ман гирифта дастам бурдам 5-6 дона ҳамун журнал. Як-ду рафиқом ба додам. Якташ ба додам баъд аз як маҳаша гашта дига тарафҳои дунё гашта равамага вай мегӯд ки ҳамин як рафиқам мехоҳад қатитун вохӯрад. Гуфтам майлаш вохӯрамага меда чӣ мегӯд? Мегӯд ки ман мегӯд ҳамун статьяе ки вай англиси ку статьяе ки журналатун мабуд ман гирифта интернет ба сайтам бамондам. Вай худаш туристическая компания дошта. ҳамун рафиқи мана рафиқаш ҳамун сайташ бимонда дар як рӯз 8000 чанд та одам хости тоҷикистон омода карданд дар як рӯз. ин чӣ мазмун дорад? ин мазмуне оне дорад ки мо халқи дунё ба нишон доданаму тавонистан дар кор. Агар ҳамон хел накунем вай куҷо медонад ки куҷо аст Тоҷикистон? Медонед Тоҷикистони мо чӣ хел тасаввур дорам мардум бегӯям? Как будто мо Афғонистонем. Ки фаҳмед? Бовар кунед бисёр мардуми дунё гумон мекунанд ки мо ранги Афғонистон барои ҳамон ҳар якта маслиҳати ман 5 та 10 та 20 та сурат гиро интернет ба партофтаанги пур кунед интернета. ҳозир интернет ба медари ҳамон влогорои мо як чизҳои ночизе чизҳои нодаркори чизҳои баҳсу мунозирае ки на худаш ба фоидаш аст на халқ ба фоидаш аст. ақал ман орзу мекунам ки як тами бачи влогер пайдо шуд ки ман лично худам спонсироваташ мекунам ки тамоми ҳамин Тоҷикистона беҳтарин ҷойҳои Тоҷикистона муаррифӣ кардан гирад. Ман худам лично вай ба ойлик метиҳам ҳар ман ки лични толик ҳамин кора кунам не ки фақат ҳар як барномаш ман мегӯм инаша кунеш ман чашми дунё гашта дидаги ҳастам ку дунё ба чӣ дар кора ман мефаҳмам нишон таб ки ҳамин кора кунад. ҳамин кора ман кардан наметавонам бача. мо ватанамон муаррифӣ кардан дар кор. Чӣ мехост бачам даст бардошти? Шумо влогер метавонед? Ман ёд метиҳам шумо. Майлаш пишма мебинед. Майла ин беҳад зарур 10 та ҳамин хел влогер бошад ки як кас мана мисол чизҳои дорогиҳои мо нишон диҳад дунё ба фақат дар бораи алафҳои дороги англиси русе. Як кас фақат дар бораи ҷойҳои таърихӣ мо нишон диҳад. Фақат ҷойи таърихӣ. Зиёда 2000 ҷойи таърихӣ дорад Тоҷикистон. Мумкин ки шумо 5 та 10 ташам надонед. Кадоматон мо метавонед ки 50 та гӯед. Намедонед, роста гап. Ҳамин хел не? Зиёда аз 2000 та 2300 чанд та таърихӣ. Мо бояд ки легенда созем. Мо ина сохта намодар кор. Як кас гирад дар бораи таърихи мо нависад. Якташ гирад дар бораи дигар чизҳо дар бораи олимои дунёи мо нависад. Шумо медонед ки ҳар сол зиёда аз 100,000 та хонанда тамом карда истод аз мактаби мо ба. Хатм кунанда. Ман боварӣ комил дорам ки дар он 100,000 ба ақаллан 10% ҳамин шахсҳои балояқатай. Шахсҳои тавоноай. Ман ба ин миллат хеле боварӣ калон дорам. Барои ҳамон ман дилам пур аст ин чизҳо. Фаҳмида не?
Сергапи кардам, нешто. Ого. Ино мана гуфтанам ки бас куне даравет ки онҷи бизнес уже сар меша. Ман ҳоз сар накардам. Хай, майдаш бача. Боз дастама душтестам. Анакон. Шумо бояд ки мана фаҳмед. Аз корои нокора даст кашед. Ман ин сериал тамоша кунӣ, даст кашедон. 20-30 влогер шаведон. Шумо мардуми хужан, мардуми бо русия нахстар медонед, англиса нахстар медонед. Фаҳмишоту пештара одоб одама пеш мебарад. Дуруст менеме? Одоби одама ақлаша пурра мекунад. Одаме ки ғазабаш зиёд асту, қаҳраш зиёд асту, ғурураш зиёд аст, одобаш пас мешад, илмашам камай. Одоб бисёр ёрдам мекунад ҳисоба. Бар ҳамон ин гуфтаги мана нақс дарк кунед бачаҳо. Баъзе вақт ҳам медарам интернет ва влогера мебинам, тум дилом чӣ хеле ки мешад ростега. Находам ақа хубе будаги ба шумо ватана нишон додан натоедон. Ким чизо ки нишон медиҳанд? Ким як шеърои бемазмуне ким чӣ ки? Аввал даст кашидан дар кор. Майни сари халқи мо ба дигар чиза ҷо кардан дар кор.